масҷиди нави шаҳри Тошканди Узбакистон ки дар ноҳияи Чилмазор сохта мешавад, номи шайх Муҳаммад Содиқ Муҳаммад Юсуфро мегирад. Дар ин бора аз дастгоҳи раёсати ҷумҳури Узбакистон хабар доданд. Шавкат Мирзиёев, президенти Узбакистон, ҳафтаи гузашта ба маҳалли сохтмони масҷид рафта бо корҳои сохтмонӣ ошно шудааст. шайх Муҳаммад Содиқ Муҳаммад Юсуф на танҳо олими шинохтаи Узбакистон, балки тамоми ҷаҳони ислом буд. ӯ ҳаёташро барои омӯзиш ва таблиғи асосҳои дини мубини ислом сарф кардааст, гуфтааст президенти Узбакистон. соли 1989 Муҳаммад Содиқ Муҳаммад Юсуф муфтии идораи мусулмонони Осиёи марказӣ ва Қазоқистон интихоб шуд. Дар ин мақом вай фаъолияти васеъи байналмилалӣ пеш бурд ва тавонист бо бисёре аз кишварҳои исломӣ робитаҳои фарҳангӣ ва омӯзишӣ ба роҳ монад. ба далели он ки робитаи шайх Муҳаммад Содиқ Муҳаммад Юсуф бо президенти Узбакистон Ислом Каримов хуб набуд, ӯ давоми солҳои тӯлонӣ маҷбур шуд ба Либия муҳоҷират кунад. Аммо дар соли 1999 баъд аз таркиш дар шаҳри Тошканд, Ислом Каримов хост аз шахсияти муфтӣ истифода барад ва ӯро ба кишвар даъват кард. Муҳаммад Содиқ Муҳаммад Юсуф 10 марти соли 2015 дар шаҳри Тошканд вафот кард. дар ҷанозаи вай тақрибан 200,000 нафар ширкат карданд.